ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахбор бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз дар барнома дар шаҳри Душанбе ҷаласаи XXI Шӯрои машваратии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ баргузор гардид. зиёд намудани стипендияи аспирантону донишҷӯён, ҳадафи асосӣ ҳавасмандӣ ва баландбардоштани сатҳи донишомӯзӣ. ин боис ба он мегардад ки ҷавонон ва унвонҷӯёну умуман донишҷӯёне ки шахсоне ки ба самти илм фаъолият доранд аз пештар дида бештар фаъолият намоянд. тақвияти худшиносӣ ва баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ тақдими шоҳасари академик бобоҷон ғафуров китоби тоҷикон ба сокинони ноҳияи Тоҷикобод. мутолиаи ин китоб дар замири насли наврас бедор кардани ҳуввияти миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ ва инсонгароиро бедор хоҳад кард. таъмини ҳаракати муназзами воситаҳои нақлиёт ва сари вақт тоза кардани кӯчаву хиёбон аз барф. беаҳамиятӣ ва камтаваҷҷӯҳӣ нисбат ба замин ва кишти баҳорӣ дар ноҳияи Панҷ аксар хоҷагидорон то имрӯз заминро шудгор накардаанд. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зиёд намудани андозаи стипендияи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин магистр, аспирант ва докторантҳо бо мақсади дастгирии давлатӣ ба тақвияти вазъи иҷтимоии донишҷӯён мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. аз 1 сентябри соли 2021 андозаи стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбӣ ба ғайр аз стипендияҳои президентӣ, курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин магистр, аспирант ва докторантҳо ба андозаи 30% зиёд карда шавад. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалигардонии фармони мазкур тадбирҳои зарурӣ андешад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2021. имрӯз таҳти раёсати Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҷаласаи 21 Шӯрои машваратии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ баргузор гардид. дар кори ҷаласа масъалаҳои рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ, натиҷаҳои таҳлили вазъи соҳаи саноат ва муайян намудани имконияти нави баландбардоштани иқтидорҳои соҳа ва масъалаҳои асосии лоиҳаи рӯзномаи ҷаласаи ояндаи шӯрои машваратӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Самандар Искандарзода ва Ҳалдини Карим гузориш медиҳанд. дар кори ҷаласаи 21 Шӯрои машваратии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ, аъзои шӯрои машваратӣ, роҳбарони як қатор вазорату идораҳо, намояндагони шарикони рушд ва бахши хусусӣ иштирок намуданд. мавриди зикр аст ки солҳои охир бо мақсади тақвият бахшидани рушди соҳибкориву сармоягузорӣ ва фароҳам овардани имконияти боз ҳам беҳтар тадбирҳои мушаххас аз ҷумла ба қайдгирии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ дар низоми равзанаи ягонаи мақомоти андоз содаву ройгон ба роҳ монда шуд ки ба боз ҳам осон ва камхарҷ шудани оғози фаъолияти соҳибкорӣ, афзоиши шумораи соҳибкорон ва дар маҷмӯъ фаъолнокии иқтисодии аҳолӣ замина гузошт. низоми равзанаи ягона ҷиҳати ба расмиятдарории амалиёти содиротиву воридотӣ ва транзитӣ барои дастрас намудани иҷозати корҳои сохтмонӣ, пешниҳоди шартҳои техникӣ оид ба пайвастшавӣ ба шабакаҳои барқӣ, ба қайдгирии амволи ғайриманқул ва дигар механизмҳои муосир бо истифодаи технологияҳои иттилоотӣ ташкил карда шуд, ки ба раванди фаъолияти соҳибкорӣ имконият фароҳам овард. саноат яке аз соҳаҳои муҳим ва тавлидкунандаи асосии неъматҳои моддӣ ба ҳисоб рафта, истеҳсоли васеъи маҳсулоти ниҳоӣ бо арзиши иловашудаи баланд ба пешрафти бахшҳои дигари иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои кории нав, гардиши дохилии молу маҳсулот, афзоиши содирот, устувории низоми пуливу молиявӣ ва дар маҷмӯъ ба таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ мусоидат мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои заминаҳои воқеии рушди саноат аз ҷумла захираҳои бои табиӣ, қувваи корӣ, манбаъҳои кофии энергияи сабз, мавқеи мусоиди ҷуғрофӣ, мавҷудияти бозорҳои дохиливу хориҷӣ, иқлими мусоид барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар омилҳои пешбарандаи истеҳсолоти саноатӣ аст ки барои тараққиёти босуръати тамоми бахшҳои он, бахусус саноати маъдан ва металлургия, мошинсозӣ, истеҳсоли масолеҳи сохтмон, саноати сабук, хӯрокворӣ,
дорусозиву кимиё ва дар ин замина ҷиҳати тараққӣ додани истеҳсолоти миллӣ шароити мусоид фароҳам меоваранд. бо дар назардошти омилҳои зикршуда саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи чоруми стратегӣ эълон намуданд. барои рушди соҳаи саноат як қатор барномаву стратегияҳо қабул гардида дар натиҷаи татбиқи онҳо саҳми соҳа дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 1% соли 2014 ба 17.4% дар соли 2020 расонида шуд. кори ҷаласаи 21 Шӯрои машваратии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ аз се банд. натиҷаҳои мониторинги иҷрои қарорҳои ҷаласаи 20 Шӯрои машваратӣ, натиҷаҳои фаъолияти гурӯҳи корӣ оид ба таҳлили вазъи соҳаи саноат ва муайян намудани имкониятҳои нави баланд бардоштани иқтидорҳои соҳа ва масъалаҳои рушди тиҷорати электронӣ, таҳлили соҳаи содирот ва ташкили низоми миллӣ дар ин самт ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи хӯроки умумӣ ва хизматрасонӣ дар соҳа иборат буд. таъкид гардид ки тибқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии таъсири бемории сироятии COVID-19 ба соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба иншоотҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, корхонаҳои хӯроки умумӣ, марказҳои саломативу варзишӣ, осоишгоҳҳо, ҳамлу нақли мусофиркашонии байналмилалӣ як қатор имтиёз аз ҷумла дар шакли таътили пардохтҳои андозӣ, пардохт накардани маблағи иҷораи моликияти давлатӣ, фоизи қарзҳои бонкӣ, пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ва дигар сабукиҳо муҳайё гардид. бо мақсади такмили хизматрасониҳои давлатӣ лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасонии давлатӣ таҳия ва ба баррасии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид ки мақсад аз он баланд бардоштани самаранокии фаъолияти мақомоти давлатӣ бо истифода аз имкониятҳои васеи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ мебошад. аз ҷониби агентии омор 31 намуди ҳисоботи оморӣ пурра ба низоми электронӣ ворид карда шуда хусусан дар соҳаи саноат раванди ҷамъоварии 3 намуди шаклҳои ҳисоботи оморӣ аз соҳибкорон бо усули электронӣ роҳандозӣ карда шудааст. инчунин вобаста ба рафти иҷрои қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ тавассути кортҳои пардохтии бонкӣ пурра ва расман ба фаъолият шурӯъ гардидани низоми равзанаи ягонаи ба расмиятдарории амалиёти содиротӣ, воридотӣ ва транзитӣ аз 1 сентябри соли 2020 таҳлили рейтинги миллии фазои сармоягузорӣ, тасдиқи қарорҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 октябри соли 2020 оид ба консепсияи ташкил ва рушди кластерҳои агросаноатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва барномаи муҳайё намудани шароити мусоид барои ҷорӣ намудани таҷрибаи муносиб дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ иштирокчиён ибрози ақида намуда фикру мулоҳизаҳои судманд баён доштанд. дар ҷаласа Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои стратегии давлат аз ҷумла саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, баланд бардоштани суръати афзоиш ва васеъгардонии истеҳсолот, истифодаи самараноки бартариятҳои минтақавии соҳаи саноат, истеҳсоли маҳсулоти рақобатноки ба содирот нигаронида шуда ва ивазкунандаи воридот, аз нав таҷҳизонии истеҳсолоти амалкунанда, содироти маҳсулоти ниҳоӣ, ҷалби сармоя, низоми идоракунии корпоративӣ, баланд бардоштани масъулияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар самти рушди соҳибкорию сармоягузорӣ, таҳкими ҳамкориҳои давлат ва бахши хусусӣ дар минтақаҳо ба масъулон дастуру супоришҳо доданд. идомаи ахбор. дар асоси фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 сентябри соли 2021 андозаи стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбӣ ба ғайр аз стипендияҳои президентӣ, курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин магистр, аспирант ва докторантҳо ба андозаи 30% зиёд карда мешавад. гузориши ҳамкоронамон. бо ба даст омадани имконият ва амалӣ сохтани барномаҳои гуногун дар самти тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва фароҳам овардани шароити арзанда ба сокинон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати мамлакат пайваста чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад.
طبق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از 1 سپتامبر سال 2021 اندازه استیپندیاهای عمل کننده دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی و میانه کسبی اینچنین ماجستر، اسپیرانت و دکترانت‌ها به اندازه 30% زیاد کرده می شود. جلب نمودن جوانان، ماجسترانتان، عنوانجویان و دکترانتون دکتر پی‌اچ‌دی پرزیدنت کشور 30% یعنی که مبلغ ادرارپولی آنها رو یعنی که مبلغ استیپندیای آنها رو از ماه سپتامبر زیاد کردند که این باعث به آن میگردد که جوانان و عنوانجویان و عموما دانشجویانی که شخصانی که به سمت علم فعالیت دارند از پیشتر دیده بیشتر فعالیت نمایند و از پیشتر دیده بیشتر به علم توجه نمایند. اقدام مذکور دستگیری پیشوای ملت نسبت به دانشجویان و ماجستران بوده برای هوسمندی و دانش آموزی این قشر جامعه مساعدت می نماید. همزمان این تدبیر توجه شهروندان را نیز به کسب آموزی و کار و فعالیت در ساحه‌های گوناگون مملکت زیاد می کند. از زیاد کردن استیپندیا دانشجویان خوشحال گردیده اقدام رهبریت عالی حکومت مملکت را باز یک قدم استوار در سمت دانش آموزی و از بر نمودن علم‌های گوناگون ارزیابی می کنند. افزودن معیار ادرارپولی به دانشجویان، ماجسترانتون و اسپیرانتون تمام زمینه‌های تحصیلات عالی کشور بار دیگر بازگوی آن است که دقت حکومت کشور جهت رشد و انکشاف ساحه معارف خاصتا عملی گردیدن تحقیقات‌های علمی و هوسمند گرداندن عالمان جوان، محققان جوان در تمام ساحه‌های علم و اینواسیون امروز خیلی مؤثر و اولین درجه است و جواباً به این همه غمخوری‌ها باید دانشجویان، ماجسترانتان، اسپیرانتان و کل محققان جوان دقت خود را بهر باز هم بهتر و خوبتر گرداندن سطح صفت تحقیقات‌های علمی، آموزش دانش‌های زمانوی و رشد علمی تاجیک روانه کنند. مثالی روشن چنین هوسمندکنی ها این برگزاری 3 آزمون جمهوریوی می باشد که اشتراکچیان در برابر آموختن علم و فرهنگ اینچنین با مکافات پولی ها سرفراز گردانیده می شوند. منوچهر سلیمان، معروفی عبدالله، اخبار. در اساس دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد آموزش تاریخ پرافتخار خلق تاجیک گروه کاری دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شاهاثر اکادمیک باباجان غفورов کتاب تاجیکان را به ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد تقدیم نمودند. گزارش دیگری محمود از ناحیه تاجیک‌آباد. در اساس سپارش اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای آموزش عمیق تاریخ پرافتخار خلق تاجیک گروه کاری دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شاه اثر اکادمیک باباجان غفورov کتاب تاجیکان را به هر خاندان ناحیه تاجیک‌آباد رسانیدند. امروز چون عنعنه زمان صاحب استقلالی ترغیب میراث معنوی و سنت‌های مردمی که از جانب سرور دولت همه جانبه دستگیری یافته برای تقویت بخشیدن به استقلال سیاسی و خودشناسی ملی زمینه باسزای میگذارد. باباجان غفورov محضر خودشناسی بوده برای همه صاحبان و میراثبران این تمدن بزرگ باعث افتخار ملی می باشد. امروزها شادی و خرسندی مردم ناحیه تاجیک‌آباد را حد کنار نیست، زیرا امروز بسیار هم یک تحفه گرانبها یعنی کتاب تاجیکانی علامه باباجان غفورov دسترس هر یک ساکن ناحیه تاجیک‌آباد در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان میباشد. البته دسترس شدن این اثر بسیار اهمیت بزرگی هم سیاسی هم تاریخی و هم فرهنگی دارد، زیرا این اثر از تاریخ گذشته ما از زمانهای قدیمترین تا در را در بر میگیرد. مقصد اساسی چنین اقدام شناسایی با گذشته پرافتخار خلق تاجیک و در این زمینه بلند برداشتن حس خودشناسی نسل امروز و فردای ملت می باشد. در حقیقت مطالعه شاه اثر اکادمیک باباجان غفورov کتاب تاجیکان برای هر یک تاجیک و تاجیکستانی مهم ارزیابی گردیده. این اقدام نجیبانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان شایسته تحسین و ستایش همگان است. تقدیم نمودن این شاه اثر در عرفه تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد یک تحفه بی‌نظیر به حساب می‌رود. اطمینان کامل دارم که مطالعه این کتاب در ضمیر نسل نورس
бедор кардани ҳувияти миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ ва инсонгароиро бедор хоҳад кард. имрӯз мардуми кишвари азизамон ба худшиносӣ ва барқарор кардани хотираи таърихии хеш беш аз пеш ниёз дорад. мо бояд аз таърихи гузашта сабақ бигирем ва барои ваҳдати комили миллӣ корҳои бузургеро ба анҷом бирасонем ки дар роҳи пуршараф чопи осори гаронбаҳои академик Бобоҷон Ғафуров барои барафрӯхтани эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ мадад хоҳад расонд. номи ин шоҳасар инъикосгару баёнгари андешаи миллӣ, тарбиятгару эҳёгари маданияту ахлоқи ҳамидаи мардумони ин сарзамини биҳиштосҳо мебошад ки эътирофу эҳтироми он қарзи фарзандии мо мебошад. аз ин рӯ иқдоми наҷибонаи пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири омӯзиши амиқи таъриху тамаддуни халқи тоҷик на танҳо дастуру ҳидояти фарҳангӣ, балки рамзи бузургию поздоштани хотираи абармандони миллат ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ мебошад. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Тоҷикобод. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, инчунин ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ ва дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, шуруъ аз моҳи апрел то нимаи дуюми моҳи ноябр озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия дар 4 давр гузаронида мешавад. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар. баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар мамлакат таи 2 соли охир собит намуд ки тамоми қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши илму маърифат беш аз пеш завқ ва таваҷҷӯҳи хоса доранд. ин ташаббуси ҳукумати мамлакат ба тафаккури зеҳнии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва намояндагони касбу кори гуногун нақши муассир гузошт. имсол низ иқдом гирифта шуд ки бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат баргузор карда мешавад. озмуни мазкур аз 4 давр иборат буда аз моҳи апрел то нимаи дуюми моҳи ноябр аз рӯи 7 номинатсия гузаронида хоҳад шуд. амалӣ намудани ин иқдом ва тадбири мазкур ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самт замина мегузорад. дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат дар баробари ҳавасмандии иштирокчиён, инчунин омӯзгорон ва падару модарон низ барои тарбияву фароҳам овардани шароити мусоиди донишандозӣ қадршиносӣ карда мешаванд. баргузории озмун аз рӯи фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар замони муосир ба рушди минбаъдаи технология ва навоварӣ дар самтҳои илмию техникӣ мусоидат хоҳад кард. дар иртибот ба баргузории чунин озмунҳо бо бунёди мактабҳои типи нав, ки дорои синфхонаҳои фаннӣ бо асбобу аёният ва технологияи компютерӣ муҷаҳҳаз, заминаҳои боэътимод гузошта шудааст ки хонандагону донишҷӯён имкон доранд аз ин шароити мавҷуда самаранок истифода намоянд. идомаи барнома ахбор. дар шаҳри Душанбе масъулини истифодабарии роҳҳо бо мақсади таъмини ҳаракати муназзами воситаҳои нақлиёт ва саривақт тоза кардани кӯчаву хиёбон аз барф, ки субҳи имрӯз ба қайд гирифта шуд, тадбирҳои саривақтиро амалӣ намуданд. барои ин кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои пойтахт техникаҳои соҳавиро истифода карданд. гузориши Бобукалон Аминзода. шуруъ аз субҳи 25 феврали соли равон баробари боридани барф барои тоза кардани роҳҳои автомобилгард, кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри Душанбе техникаи лозимиро дар ҳолати зарурат омода намуданд. ҳамчунин дар кӯчаву хиёбонҳо бо тавсияи мутахассисон барои зарар нарасидани дарахтон аз сардӣ барфро аз дарахтон тоза карданд. дар мавриди ба қайдгирии барфи навбатӣ ки дар санаи 25 феврали соли 2021 ба қайд гирифта шуд, аз тарафи раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур техникаву механизмҳои лозима бароварда шуд. айни замон ягон мушкилӣ ба назар намерасад. захираҳо маводҳои зидди лағжиш бошад мерасад, захира карда шудааст. аз тарафи кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур баҳри нигаҳдории гулу бутаҳо ва инчунин дарахтони ороишии сояафкан ки барои вазн нагирифтани барг шохаҳои ба дарахтон коргарон тақсим карда шуда, барои тоза кардани навдаҳои дарахтон аз барфҳо дар ин самт коргарон равона карда шуданд. дар самти бемушкилӣ гузарондани мавсими сардӣ дар шаҳр
техникаи нави лозимӣ омода буда барои зимистонгузаронӣ аз тариқи муассисаи мазкур то имрӯз ба пуррагӣ, маводи зидди лағжиш, намаки техникӣ, сӯзишворӣ ва либосҳои махсуси корӣ захира карда шудааст. боришоти барфе ки дар санаи 25 феврали соли ҷорӣ тибқи пешгӯии агентии обу ҳавосанҷӣ пешгӯӣ шуда буд. Аз ин рӯ мо кормандони раёсат ҳамаи он техника ва механизмҳое ки дар нақшачорабинӣ ба назар гирифта будем, ҳамаи онҳоро дар ҳолати омодабош қарор додем. маводҳои зидди лағжише ки дар нақшачорабинӣ мо пешбинӣ намуда будем. пешгӯии боришоти барф тибқи иттилои обуҳавошиносон масъулони муассисаи нигоҳдории роҳҳоро водор сохт то барои саривақт тоза кардани роҳҳои автомобилгард омода бошанд ва бо пеш омадани зарурат фаъолияти хубро ба роҳ монанд. дар муассисаи мо субҳи барвақт ҳамаи кормандои муассиса омадабош гирифта. дар роҳҳои ноҳияи Сино ягон мушкилӣ мавҷуд набуд. дар муассиса 46 адад техникаи хунпӯшакҳо омода буданд. барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаи нақлиёт дар роҳҳои автомобилгарди пойтахт навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шуда кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо ва дигар ташкилоту муассисаҳо дар ин самт тадбирҳои муҳимро амалӣ менамоянд. бобокамол аминзода, баҳодури қурбон, ахбор. шоҳроҳи автомобилгарди ваҳда Данғаракулоб аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри ваҳда тавассути техника аз барф тоза карда шуда барои рафту омади воситаҳои гуногуни нақлиёт шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. гузориши ҳамкоронамон Маҳмадали Абдукарим дар ин хусус. ҳолати роҳҳои автомобилгарди ваҳдат Кулоб то нақби Хатлон ки дар мувозинати муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри ваҳдат мебошад, тавассути техникаҳо пурра аз барф тоза гардида, айни замон ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар ин самт пурра ба роҳ монда шудааст. шаби 25 феврали 2021 соати 2 шаб ки резиши барф сар кард, нозирони роҳ ва коркунони муҳассисаи нигаҳдории роҳҳои шаҳри ваҳдат, коркунони бедаи шаҳри ваҳдат якҷоя бо ҳамкорӣ карда роҳ аз барф тоза кардем. аз рӯи гуфтаи масъулин, кормандони соҳа барои ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар роҳи самти ваҳдат файзобод ҳам шабона рӯзи гузашта маводи зидди лағзишӣ пошида тавассути техникаҳои дар ихтиёр дошта роҳҳоро аз барф тоза намуданд. дар мувозинати муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Файзобод дар маҷмӯъ 186 километр роҳ аз ҷумла 48 километр роҳи байналмилалӣ ва 17 километр роҳи ҷумҳуриявӣ мебошад. бо саҳми кормандони соҳа субҳи имрӯз роҳҳои нақлиётӣ барои рафту омади воситаҳои нақлиёт дар ин самт пурра аз барф тоза гардида буд. Маҳмадали Абдукарим, Шукруллои Нурулло барои барномаи иттилоотии ахбор. бо назардошти сардии ҳаво ва барфрезӣ санаҳои 24 ва 25 феврал масъулини ширкати саҳомии United Road Solutions Ltd дар минтақаи суғд тадбирҳои иловагиро амалӣ намуданд. Тадбирҳои мазкур барои ҳаракати муназзами воситаҳои нақлиёти мусофирбар ва боркашонӣ дар роҳҳои автомобилгард мусоидат менамояд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Ильёси Бубуҷон. боришоти барф асосан дар водиҳо, мавзеъҳои ноҳияи Масҷоҳ, Спитамину Истаравшан бештар буда, дар ин минтақаҳо барои тоза кардани роҳ аз барф, коркард бо маводи зиддилағжиш ва таъмини мунтазами ҳаракати нақлиёт шабонгоҳ ва субҳи имрӯз масъулини кормандони ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар минтақаи суғд бо воситаи технико роҳро аз барф тоза намуда, ҳарши роҳро бо маводи зидди лағжиши қуму омехтаи намак коркард намуданд. то нимаи рӯзи 25 феврал дар ҳудуди ноҳияҳои Спитамину Диваштиш, шаҳри Истаравшан ва ноҳияи Шаҳристон кормандон ва техникои ширкат машғули тоза кардани роҳ ва канори он буданд. ҳайати иҷодии телевизиони Тоҷикистон имрӯз то дар омадгоҳи нақби Шаҳристон аз ҳолати роҳҳо аз наздик шинос шуд ва таври мушоҳида гардид иҷрои корҳои тозакунии ва истифодаи техникаҳо имконият фароҳам овард ки аз шаҳри Хуҷанд то қисмати ҷанубии нақби Шаҳристон роҳҳо дар ҳолати хуб буда нақлиёти боркашону мусофиркашон дар ин самт бемамоният ҳаракат доштанд. ҳангоми боришоти барфи зиёди шабонарӯзи охир дар мавзеъҳои Шаҳристон, Истаравшан, Спитамин, Бустончанок, кормандони филиали ширкат истифода аз механизмҳои роҳдорӣ, инчунин бо маводи зидди лағжиш масири роҳро пурра
бо маводи зидди лағзиш коркард намуда ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиётро дар ин масир таъмин намуданд. дар минтақаи суғди роҳи автомобилгарди Душанбе, Бӯстон, Хуҷанд, Чаноқ 191,8 километри роҳи автомобилгард мавҷуд аст. барои дар ҳолати хуб нигоҳ доштани ин роҳ дар фасли зимистон аз ҷониби ширкати Айрис дар давраи омодагӣ ба фасли сармо аз миқдори лозима бештар маводи зидди лағзиш, сӯзишворӣ, равғанҳои молиданӣ ва техникаҳои корӣ ба ин гуна рӯзҳои боришот омода гардида дар давраи фасли тирамоҳу зимистони имсола ки боришот зиёд шуд, ин тайёриҳо барои саривақт тоза кардани роҳу таъмини ҳаракати ҳама гуна нақлиёт мусоида намуд. ба ҳисоби миёна дар ин гуна рӯзҳои боришоти барфу яхбандӣ дар як шабона рӯз то 100-120 тонна маводи зидди лағзиш барои коркарди роҳ сарф мешавад. шаби гузашта ва субҳи имрӯз дар баъзи мавзеъҳои доманакӯҳӣ аз ҷумла дар мавзеъҳои ноҳияи Масчоҳ, Дивашти, шаҳри Саравшан ва ноҳияи Шаҳристон бино ба пешгӯии маркази обу ҳавосанҷӣ сардии ҳаво то ба 12-15 дараҷа мерасед. новобаста аз он ки роҳ тозаю ҳаракати мунтазами нақлиёт дар ин шоҳроҳи байналмилалӣ ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Спитамин, Истаравшан, Шаҳристон таъмин аст, ронандагону мусофиронро мебояд вобаста ба вазъи пешгӯинашавандии хавфи фаромадани тарма бо тайёрӣ баъди огоҳ шудан аз вазъи роҳ ба сафар бароянд. маҳмуд аҳмадзода, Илёси Бобоҷон, вилояти Суғд барои барномаи Ахбор. идомаи ахбор. ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшачӯрабиниҳо дар шаҳри Истаравшан сохтмону навсозии 450 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. дар баробари маблағгузории мақомоти иҷроия соҳибкорони ватандӯст низ нақша доранд 350 иншоотро ба истиқболи ин ҷашн бунёду навсозӣ намоянд. гузориши мазбут Бобозода аз шаҳри Истаравшан. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан, соҳибкорони бонангу номус ва сокинони эҳсонкору хайрхоҳ имрӯз корҳои ободонии созандагиро дар 60 иншооти боқимонда ва 350 иншооти ба таври ихтиёрӣ бунёд гардида истода вусъати ибратбахш дода истоданд. имрӯз корҳои охирини сохтмон рангубор ва муҷаҳҳазгардонии бинои муосири дуошонаи муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдак ки бо иқдоми хайрхоҳонаи академики академияи илмҳои байналхалқӣ Улмас Мирсаидов ва академики академияи илмҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳкам Маҳмудзода ҳамзамон соҳибкорони сарбаланду аҳолии эҳсонкори шаҳри Истаравшан бунёд ёфта истодааст. идома дорад. сохтмончиҳон ҷаҳд доранд ки бинои муосирро рӯзҳои таҷлил аз ҷашни фархундаи наврӯзи байналмилал мавриди истифода қарор диҳанд. соҳибкори варзида Аскар Ишонов бо харҷи зиёда аз 2 млн 360 000 сомонӣ ҷиҳати писанди кӯдакону бачагон гардидани сақфу фарши ҳар як ошёна устоҳои чирадаси шаҳру навоҳии Истаравшан ва вилояти Суғдро ҷалб намудааст. утоқҳои хобу машғулият, ҳуҷраҳои ташкили бозиҳои гуногуни бачагона, толорҳои варзишу маҷлис, ошхона ва дигар инфраструктурҳои ёррасон бо маҳсулоти рангорангу дар дохили Тоҷикистон истеҳсолшаванда сохта мешаванд. дар раванди корҳои ободонию созандагӣ ҳамзамон имрӯз вусъат бахшидани рушди босуръати саноатикунонии мамлакат дар шаҳри Истаравшан идома ёфта истодааст. танҳо соли 2020 дар шаҳр 10 корхонаву коргоҳҳои саноатӣ бунёду мавриди истифода қарор гирифта бо ин васила зиёда аз 100 нафар қувваи қобили меҳнат бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шудаанд. соҳибкори варзидаи Истаравшани Мансур Умаров дар деҳаи ҷарқурғони ҷамоати деҳоти Зарҳалол корхонаи истеҳсоли бозичаҳои пластмасӣ, велосипедҳои дучархаи сечарха, гаҳвории роҳгарди худкори муосири кӯдакона ва арғунчак бунёд намуд. корхона дар марҳилаи аввал 70 нафар ҷавонзанону писаронро ба фаъолияти бо низоми доимӣ фаро гирифт. ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд аз мамолики Англия, Русия, Чин ва Ҷопон ба маблағи зиёда аз 2 млн сомонӣ таҷҳизоти муосири гуногунтамға харидорӣ ва аз Қазоқистон, Русия ва Ӯзбекистон ашёи хоми истеҳсолӣ ворид карда шуд. мавриди таъкид аст ки 22 намуди маҳсулоти дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл истеҳсолшаванда ҳама воридоти вазкунанда ва содиротӣ ба шумор мераванд. айни ҳол дар корхонаи мо қариб 16 намуд маҳсулот истеҳсол мешавад. айни ҳол дар корхонаи мо қариб 70 нафар ҷавонписарону ҷавондухтарон машғули кор ҳастанд. мо ният дорем давра ба давра адади маҳсулотро ба 25 расонем. дунамои минбаъдаи корхона доманадору фарох аст. то рӯзи ҷашни бузурги миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иқтидори корхона марҳила ба марҳила васеъ карда туфайли васлу насби таҷҳизоти нави хориҷӣ, истеҳсоли маҳсулот то ба 1 млн сомонӣ ва сафи коргарон ба 150 нафар расонда мешавад. мазбут Бобозода аз шаҳри Истаравшан барои барномаи Ахбор. дар доираи тадбирҳо барои ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, ҳифзи бозори истеъмолӣ ва муносибати нозирони давлатӣ дар марказҳои савдо ва хизматрасонии шаҳри Душанбе аз ҷониби масъулони агентии Тоҷикстандарт корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. гузориш дар ин хусус.
با مقصد بلند برداشتن معرفت حقوقی صاحبکاران، تقویت دادن همکاری، رعایت قاعده‌های سودا و پیشگیری واردات محصولات پسیفت به بازار استعمالی در بازار فراوان و سخاوت شهر دوشنبه ملاقات مسئولان اگنتی تاجیکستان با صاحبکاران و فروشندگان دایر گردید. در همایش اوید به سهم ارزشمند داشتن صاحبکاران در پیشرفت اقتصاد جمهوری، دستگیری دائمی تشبس‌های سازنده آنها از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان و مهیا بودن همه امکانات برای رشد صاحبکاری تاکید نموده. سپس اوید به مسائل رعایت قاعده‌های سودا، با لباس یگانه کاری پورا تامین بودن فروشندگان نقطه‌های سودا، استفاده تمغه‌های مال دیگر شرکت‌ها، به سرتیفیکات مطابقت به سودا برآوردن محصولات، آداب معاشرت با استعمال کنندگان در درآمدگاه‌ها، راهروها و جای‌هایی که برای سودا مقرر نشده است، به سودا مشغول نشدن، تامین نگشتن اجرای طلبات استاندارد دولتی، خدمت رسانی در بازار و امثال این اظهار نظر نمودند. در سمت رعایت نشدن قاعده‌های سودا و با معاملات برآوردن محصولات پسیفت که اکثرا از خارج مملکت وارد میشوند از جمله ذکر گردید که البته جریمه کردن و به جوابری کشیدن راه حل این مسئله ها نیست. ما باید پیش از همه مسئولیت شناس و با انصاف باشیم و طلبات سودا را رعایت نموده و منفعت شخصی خود را از منفعت جامعه بالاتر نگذاریم. ضمن ملاقات با صاحبکاران بازار سخاوت اوید به تقویت دادن همکاری با مقامات، حمایت حقوق استعمال کنندگان، حفظ بازار استعمالی، مناسبت ناظران دولتی و اصلاح کمبودی‌های جای داشته صحبت آشکارا دایر گردید. تقویت دادن کارهای فهماندهی با استعمال کنندگان، فروشندگان و صاحبکاران و وارد کنندگان مال و محصولات از جانب کارمندان اگنتی استانداردیزاسیا، مترولوژی، سرتیفیکاسیا و نظارت سودای نزد حکومت جمهوری تاجیکستان امکان داد که اکثر آنها با مسئولیت شناسی و حس وطندوستی محصولات غذایی مهلتشان گذشته را به اگنتی جهت نابودسازی آن سپارند. اقدام مذکور برای به نظام درآوردن وضع بازار و نقطه‌های سودا، تامین حمایت حقوق استعمال کنندگان و تازه نگاه داشتن بازار استعمالی مساعدت می‌نماید. ноҳияи панҷи вилояти хатлон аз минтақаҳои гармтарини тоҷикистон маҳсуб меёбад. мавсими киш низ дар қиёс бо дигар шаҳру ноҳияҳо то 10-15 рӯз пештар оғоз мегардад. мутаассифона дар ҳудуди деҳоти ноҳия баъзе хоҷагиҳои мушоҳида шуданд ки то ҳанӯз заминро шудгор накарданд ва заҳкашҳои байни хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳам то имрӯз тоза карда нашуданд. хабарнигорони мо дар ин хусус маълумоти бештар медиҳанд. аввалан гуфтанием навиштаҷоти ноҳияи 5 ки дар бозаи ноҳия ё худ даромадгоҳи асосии сокинону меҳмонон дониста мешавад ба рангу бор ва ками таъмир ниёз дорад. ба ҳамин монанд дар навиштаҷоти бозори хусусии ганҷина ки он ҷо дар рӯзҳои муайян фурӯши чорво сурат мегирад, тозакорӣ ва навишти ҷадид зарур аст. ноҳияи 5 аз ноҳияҳои калони аграрӣ маҳсуб ёфта асоси рушди истеҳсолоти ноҳияро самти пахтакорӣ, ғаллапарварӣ ва обчакорӣ ташкил медиҳад. дақиқ аст ки омили асосӣ дар ёнидани ҳосили фаровон ин шудгори босифату саривақтии заминҳо маҳсуб меёбад. мо намегӯем ки дар ҳудуди ноҳияи 5 истифодаи самараноки замин мувофиқи мақсад нест. ҳар ҷо аз 1 то 5 гектар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ шудгор нашуданд ва ба қидаҳои ҳамшафати кишшуда костагӣ эҷод мекунанд. агар ба умеди шудгору ҳамзамон коридани зироат бошанд, аз таҷрибаи деҳқонӣ ва технологияи парвариши зироат гуфтан мумкин аст ки то 10-15 сентнер ҳосилнокии маҳсулотро аз даст хоҳанд дод. ин андешаро сокинони деҳаи турди шайхи деҳоти озодагони ноҳияи 5 хуб исбот карданд. ҳаракат кандаго барвақта ҷиф карданд барои ҳосилнокӣ. ин заминҳо кам хоҷагӣ? хоҷагӣ деҳқонии сармантои. ҳамин гуна қидаҳои алоҳидаи то ҳанӯз шудгор нашуда дар ҳудуди ҷамъиятҳои деҳоти намуна, озодагон ва деҳоти ба номи Кабуд Сайфиддинов ба мушоҳида расид. дар баъзе қидаҳо ғӯзапоя ҷамъоварӣ карда шуда то ҳанӯз аз замин бароварда нашуданд. роҳбарони хоҷагиҳои деҳқониро зарур буд ки дар давраи тирамоҳу зимистон заминҳояшонро шудгор мекарданд ва барои ҳосили минбаъда эътимод пайдо мекарданд. ин ҷо даромадгоҳи деҳаи турди шайх аст. сокинони маҳал ҳама намуди партовҳояшонро дар саргаҳи рӯсто партофта ҳузури ҳар нафари ба ин деҳаи зебоманзар ворид шударо нороҳат мегардонанд. ман раиси маҳаллаам деҳам чанд бор ҷарима кардем бо кандам хока мерезем тоза менем чӣ мекунем.
این پرتوار جا دارین جای مخصوص؟ نه جای مخصوص نیست. مشکلات دیگر در این دهه پر شدن زهکش‌های داخلی خواجگی محسوب می‌یابد که سطح آب زیرزمینی را خیلی بلند برداشته است. باشندگان قریه مذکور اظهار داشتند که با 1 متر کندن زمین علاقه آب می‌براید. زبر ما بین داخل قشلاق دهه سرمن‌های دهه تورشخ حاصل ناقص است. چند متر میکنن که آب میبره؟ متر نمیکنه، دامنی متر آب میبره. این هوا دوام گاراژ بگم خود من نمیبینم، یامش پری آب یامش. این نمیبینم پشتی اون گاراژ اون نمیشه. این حسابی چی میشه وقت چی مو؟ حسابی هم آب بلنده هم زیر زمین. زبر رو نکندن با هم حساب. بیمارخانه رقمی 4 در دهه توردشیخ ناحیه 5 سالهای زیاد است که به اهالی دهات خدمتی با ثمر طبی میرساند. حالت ظاهری بنا و انشاءات یاریرسان حدود بیمارخانه به تعمیر و تجدید اساسی نیاز دارد. اگر به استقبال صحنه‌های بزرگ و تاریخی بنای معمولی بیمارخانه و یک قسمت بنای اداره فرهنگ محل را نوسازی می‌کردند، به حسن اینجا زینت بیشتر ضم می‌شد. به همین مانند در دهه مذکور بنای فروشگاه جمعیت مطلوبات ناحیه 5 با عنوان قربان شفیف و یک چند بنای دیگر حالت ناگوار دارند. عیان می شود که در دایره سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی مقامات محلی در ناحیه 5 نسبت به این بناهای خراب و ولنگار در روزهای نزدیک نقشه و نیت‌های آبادکاری ندارند. در جماعت دهات به نام کبود سیف‌الدین نیز همین گونه یک انشاءات دیگر موجود است که در سالهای گذشته همچون آسایشگاه به مردم تهجویی خدمت می‌رسانده است. این بنا هم سابق بنای اداره‌های خواجگی بوده، یک قسمتش در اختیار نفرانی قرار گرفته و به قول برای طبابت و فراغت آسایشگاه تأسیس دادند. در قسمت دیگر کتابخانه و کلوب دهاتی فعالیت می‌کند. هرچند روز کاری و ساعت کاری بود، کسی از مسئولین انشاءات فرهنگی حضور نداشت و تعمیر طلب بودن دالان‌های کتابخانه دلیل آن است که مسئولین به این انشاءات فرهنگی چندان توجه جدی نمی‌دهند. اینجا کلوب دهه چمنستان سابق کمسمال است. قسمت ظاهری بنای فرهنگی دقیقاً به تعمیر و رنگ و بار احتیاجمند است. آسایشگاه باشد چند سال باز فعالیت نمی‌کند. چند سال شد با همین حالت است؟ 1 سال شده. 1 سال شد همین حالت است؟ ما در خصوص بکی تعلق داشتن آسایشگاه در دهات به نام کبود سیف‌الدین فی ناحیه 5 معلومات دقیق پیدا کرده نتوانستیم، ولی از روی گفت ساکنان اینجا یک چند نفر طبیبان به باشندگان حدود دهات از روی ریجه آسایشگاه‌های دیگر به استراحت و طبابت فرا می گرفتند. هدف از اعلان شدن سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی ابتدا بهتر نمودن وضع اینفراستراکتور محل ارزیابی می شود. حال نیز فرصت برای در سطح بلند استقبال گرفتن صحنه‌های بزرگ و تاریخی موجود است و مسئولین دخلدار امکان دارند که با جلب صاحبکاران با ننگ و ناموس چنین بناهای سریراهی را تعمیر و نوسازی کرده در آبادانی محل زیست خودشان حصه سزاوار گذارند. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирии давлатии соҳибкорӣ ва ба ин васила тақвият бахшидани фаъолияти корхонаҳои ватаниро дар авлавияти сиёсати иқтисодии худ қарор додааст. дар ҳамин замина корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг ҳамкориро бо корхонаҳои ватанӣ беҳбуд бахшида дар баробари амалӣ намудани саноати кунунии кишвар ҳамчунин хоҷагиҳоро бо техникаҳои кишоварзӣ таъмин менамояд. гузориш дар ин хусус. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии корхонаҳои ватанӣ ва дар ин замина тақвият бахшидани иқтидори истеҳсолӣ ва коркарди маҳсулоти ватанӣ то ҳадди ниҳоя таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. бо мақсади амалигардонӣ дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг сол ба сол ҳамкориро бо корхонаҳои ватанӣ рушд дода дар амалигардонӣ барномаи саноати кунунии кишвар ки яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, саҳми арзанда мегузорад. бо мақсади ташкил ва мукаммал намудани марказҳои хизматрасонии техникӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат, тоҷик агролизинг бо корхонаҳои ватанӣ ҷамъияти саҳомии шакли пӯшидаи агротехсервис, ҷамъияти саҳомии шакли пӯшидаи тоҷирон, корхонаи воҳиди давлатии коргоҳи мошинсозӣ, ҷамъияти саҳомии кушодаи сомонкулоб таҷҳизот, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи афтарем ва ҷамъияти саҳомии шакли пӯшидаи носилмаш оид ба харидории техникаҳои гуногун тамға ва таҷҳизоти ватанӣ аз қабили тойбанд, картошкашинона, картошкаканак,
کنک، پرمکنک برای شنونیدن درخت، علفدرهای دیسکی، اسپور 2 و 3 تنگه، چیزل کلتیواتر، چپر، ریشه‌کنک، لمخ، یدک‌های تراکتوری و گندم کوبک همکاری زیست داشته، تکنیک و ماشین‌آلات ضروری را خریداری و در اساس درخواست خواجگی‌های دهقانی به طریق اجاره مالیوی در اختیارشان قرار می‌دهد. از جمله تاجیک اگرولیزینگ با جمعیت سهامی شکل پوشیده تاجران از سال 2008 این جانب همکاری داشته، تجهیزات کشاورزی از قبیل تایبند و تگریسچین، کارتوشک شینونه، کارتوشک کنک، پرمکنک برای شنونیدن درخت، علفدرهای دیسکی، گندم کوبک، اسپورهای 2 و 3 تنگه‌ای، یدک‌های تراکتوری و گندم کوبک قسم‌های احتیاطی وارد می‌نماید که متخصصان محلی آنها را جمع و وصل می‌نمایند در شکل تیار به خواجگی‌های دهقانی پیشنهاد کرده می‌شود. امروز برای تجهیزات ذکر گردیده زیاده از 15 نمود قسم‌های احتیاطی در کارخانه وطنی، کارگاه ماشینسازی، جمعیت سهامی کشوده سامان کلاب تجهیزات و جمعیت سهامی شکل پوشیده نوسلمش ساخته شده متخصصان محلی آنها را جمع و وصل می‌نمایند. این تدبیر از یک طرف در کاهش یافتن ارزش تجهیزات مساعدت نماید، از جانب دیگر در تأسیس جای‌های نوی کاری زمینه می‌گذارد. مورد ذکر است که در نزد جمعیت سهامی شکل پوشیده تاجران مجمع تعلیمی فعالیت می‌نماید که متخصصان جوان در تعلیمگاه مذکور ملکه دانششان را غنی گردانده، تکنیک‌های خردحجم استحصال جمهوری مردمی چین تجهیزات‌های گوناگون را که به شکل قسم‌های احتیاطی وارد می‌شوند جمع و وصل نموده در خط تیار می‌گذارند. کارخانه ما غیر از آنکه از خارج کشورها تکنیک و تجهیزات‌ها را وارد جمهوری می‌نماید، همچنین در کارخانه‌های وطنی زیاده از 10-15% قسم‌های احتیاطی در خود جمهوری تیار نموده جای‌های کاری نو را تشکیل نمایند. همزمان تاجیک اگرولیزینگ با یکی از کلانترین کارخانه‌های وطنی جمعیت سهامی شکل پوشیده اگروتک سرویس که به جمع و وصل 11 نمود تراکتورهای امتزه مشغول میباشد همکاری را براه مانده خواجگی‌های دهقانی مملکت را با تکنیک و تجهیزات تأمین می‌نماید. کارخانه مذکور امروز در برابر جمع و وصل تراکتورها بیش از 12 نمود تجهیزات از قبیل 6 نمود یدک‌های تراکتوری، اسپورهای گوناگون تمغه، چیزل کلتیواترها، علفدره و تایبند و غیرها که 70% از حساب محصولات خودی استحصال می‌گردد تولید نموده، از نگاه صفت نسبت به کارخانه‌های تولیداتی خارج برتری دارند. قبلا تجهیزات مذکور با نرخ گران از خارج کشور به جمهوری وارد کرده میشد. با براه ماندن این اقدام امکان فراهم گردید که در این کارخانه وطنی بیش از 100 جای نوی کاری مهیا گردد. این حال کارخانه ما با جمع و وصل تکنیک‌های کشاورزی اساساً تراکتورها بعد قسم‌های مالاد دیاری رسان مثال یدک‌ها، اسپور زیاده از 12 نمودی محصولات کشاورزی رو ما برای هموندگیم استحصال میکنیم. استحصال تمام نمودی تجهیزات به طور مکانیکی انجام داده شده، تمام دستگاه و تجهیزات معاصر وارد کرده شده است. امروز اگروتک سرویس با فرمایش تاجیک اگرولیزینگ به استحصال چیزل کلتیواترهای کارتوشک شروع نموده است. تاجیک اگرولیزینگ در مجموع تا امروز از کارخانه‌های وطنی به مبلغ بیش از 11 میلیون سومانی تجهیزات گوناگون کشاورزی را دسترس نموده نقشه دارد که همکاری را با آنها توسعه بخشیده بیشتر ماشین‌آلات استحصال کارخانه‌های وطنی را خریداری نموده در رشد و توسعه این کارخانه‌ها و تشکیل جای‌های نوی کاری سهمگذار باشد. عبدالحمید نظیر، مقصد اخبار. از شماره 16250 گکتار زمین‌های کورمی ناحیه جلالدین بلخی اگر 2555 گکتار زیر کشتی زراعت‌های تیرماهی قرار گیرد، پس برای کشتی چیگید که 9900 گکتار میباشد مسئولین کوشش می‌نمایند که سریع وقت آن را به انجام رسانند. تفصیلاتی بیشتر در گزارش خدایداد رجا و اسکندری سعید. ҳамасола баробари ба анҷом расонидани кишти тирамоҳӣ деҳқонону механизаторони ноҳияи ҷалолдини балхӣ бо тайёриҳои ҳамаҷонибаи техникӣ ба кишти баҳорӣ омодагӣ мегиранд. имрӯз деҳқонону хоҷагидорони пахтакори ноҳия тамоми мошинолоту техникаҳои соҳаро таъмиру тармим карда ба санҷиши навбатии техникӣ гузоштанд. намояндагону мутахассисони бахши кишоварзӣ ва бозрасии назорати давлатии техникаҳои кишоварзии вилояти хатлон аз намоиши хатти тайёри техникии се хоҷагии калонтарини тухмипарварии ноҳия ниёзмаҳмад бегов, сафар ҷумаев ва хоҷагии турахон эсанқилов дидан намуданд. тибқи иттилоъ дар ин се хоҷагӣ тай чанд соли охир техникаву мошинолоти кишоварзӣ харидорӣ карда шуда базаи моддию техникии онҳо мустаҳкам гардонида шудааст. он нуқсонҳое ки дар вақти кишт кардан пайдо мешавад, ин дахолат мекунад ба камҳосилӣ. барои ин тамоми механизаторон масъуланд ки оиди аз таъмири асосӣ ва бо сифат баровардан масъул бошанд. хоҷагии тухмипарварии ниёзмаҳмад бегифи ҷамоати деҳоти навобод
ифтихори ноҳия дар ҷодаи пахтакорӣ буда, ҳамасола бо захираи хушсифати тухми дигар хоҷагиҳои атроф ва навоҳии вилоятро бо тухмии аълосифат таъмин месозад. қариб чанд намуди техникаҳои нав, агрегатҳои нави коркарди қатори пахтаро овардаанд. Ванинҷа мана қатори пахта барои чобук кардан, диска барои хурм майда кардан овардагиянд. ҳама ин техникаҳоро аз ҳисоби ширкати Исмоили Сомонӣ дастрас намуданд. дар парки техникии хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Сафар Ҷумаеви ноҳия аксари техникаҳои кори тай солҳои охир харидорӣ гардида, қисмати беши он муосир ва мувофиқи матлаби механизаторон мебошад. тавре мушоҳида мегардад, техникаҳои ворид гардида ҳангоми кишту кор дар як вақт метавонад чанд амалро анҷом диҳад ва кори механизаторону деҳқонони хоҷагиро ба маротиб осон намояд. имсол ният дорем ки дар майдони 123 гектар кишти зери плёнка гузаронем. ҳар сол мо зиёда аз 2 адад то 3 адад техника органҳои техника харидорӣ менамем ки айни ҳол 1 адад комбайн, 1 адад барои хӯроки чорво техника харидорӣ намудаем. албатта дар баробари пешравиҳо камбудию нуқсонҳо андаке низ вуҷуд дорад. дар намоиши имрӯзаи техникии кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мутахассисон нуқсонҳои техникии баъзе мошиналоти кишоварзиро муайян намуда, баҳри бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта ба механизаторон тавсияву маслиҳатҳо доданд. механизаторону кишоварзони кооперативи истеҳсолии Турахон Эсанқулови ноҳия низ ба ин мавсим омодагии ҷиддӣ дида, ҳама он техникаву мошиналоти кишткунандаро пурра аз таъмир бароварда омодаи кор намуданд. зимни санҷиши техникӣ мутахассисон ба деҳқонону хоҷагидорони кооперативи мазкур таъкид намуданд ки дар шудгори заминҳои кишт диққати махсус зоҳир карда, баҳри гирифтани ҳосили фаровон аз ҳама омилҳои агротехникӣ истифода намоянд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ барои барномаи ахбор. дар ҷамоати деҳоти зарбдор ва зиракию даҳанаи шаҳри Кӯлоб бо иштироки масъулини вилояти Хатлон, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонию механизаторон ва назоратчиёни интиқоди техникии идораи кишоварзӣ санҷиши техникӣ гузаронида шуд ки дар ин тадбир беш аз 250 техникаҳои гуногун тамға ва 450 адад мошинолот пешниҳод гардид. гузориши Раҳматалии Назди аз шаҳри Кӯлоб. барои ҳарчи зудтар оғоз намудани кишт ва дар муҳлати хуби агротехникӣ ба анҷом расонидани ин маърака, роҳбарони хоҷагиҳо ва механизаторон дар ҳамаи ҷамоатҳо техникаҳои лозимаро баъди муоинаи техникӣ ба кишти баҳорӣ омода менамоянд. аз ҷумла дар ҷамоатҳои деҳоти Зарбдору Кӯлоб ва Зиракию Даҳана техникаю мошиналотҳоро баъди таъмир ба хатти тайёр гузоштанд. дар шаҳри Кӯлоб нисбат ба 5 соли пешин шумораи техника ва мошиналотҳо 3 баробар афзоиш ёфтааст ки аксари онҳо муосир ва ба талабот ҷавобгӯ мебошанд. ба миқдори 345 адад трактор, аз он 89 адад тракторҳои шудгоркунанда, 50 адад тракторҳои кишкунанда ва байниқаторӣ, 206 адад тракторҳои нақлиётӣ ва зиёда аз 480 адад мошиналотҳои кишоварзӣ мавҷуд мебошад ки барои дар сари вақт ва бо сифати баланд гузарондани кишт механизаторон бо сифати баланд техникаашонро аз таъмир бароварда мувофиқи муҳлати нишондода ба хатти тайёр гузоштанд. воридоти техника ва мошиналотҳои нав ва сари вақт дастрас кардани қисмҳои эҳтиётӣ, сӯзишворию равғанҳои молиданӣ дар самаранокии фаъолияти марди деҳқон мусоидат кардааст. дар ин баробар инчунин корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг дар шаҳру ноҳияҳо марказҳои хизматрасонии техникиро ташкил намуда ба деҳқонон ёрӣ мерасонанд. мо кормандони корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳурии тоҷик агролизинг тасмим гирифтаем ки дар таъмини техника ва таҷҳизотҳои кишоварзӣ дар соҳаи кишоварзӣ ҳама намуди техника ва таҷҳизотҳо имрӯз дастрас аст. аз ҷумла техникаҳои тасмачарх ворид шудааст дар ҷумҳурӣ 22 адад ки 12 таён дар минтақаи Кӯлоб ворид шудааст. имрӯз баҳри кишти кор хизмат расонӣ карда истодаанд. кишоварзони хоҷагиҳои шаҳру деҳоти Кӯлоб азм доранд ки соли ҷорӣ бо мусоид омадани обу ҳаво кишти пунбадонаро сари вақт ба анҷом расонанд. Раҳматалӣ Назди, Эраҷи Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. мавзӯи дигар, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳад то фарҳанг ва арзишҳои миллӣ тарғибу ташвиқ карда шуда пойдор бимонанд. бо доир кардани фестивал озмуни ҷумҳуриявии Чакомаи Гесу метавон гуфт ки имрӯзҳо бонувони тоҷик бештар ба самти зебоипарастӣ ва тарғиби арзишҳои миллӣ ва фарҳанги либоспӯшӣ рӯ оварданд. дар ноҳияи Файзобод даври ноҳиявии фестивал озмуни Чакомаи Гесу баргузор гардид. ҳамкорон намудани ин хусус гузориш медиҳанд.
дар қасри фарҳанги ноҳияи файзобод бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ фестивали чакомаи гесо дар сатҳи баланд баргузор гардид. Фестивали мазкур се бахшро дар бар гирифта аз ҷониби иштирокчиён ороиш ва мӯйбофии қадима, ҳунари машотаҳо ва бо ин васила дар доираи расм оинҳои миллӣ, саршӯёну арӯсбаророн, мӯйбофону зулфандозӣ, ҷамолакбандӣ, майдабофӣ, кокул, панҷак, силсила, бадахшӣ, пӯпак, зулф бо либосҳои маҳал намоиш дода шуданд. масъулин ҳадаф аз баргузори фестивали чакомаи гесуро дар намоиш, ороишу парвариши мӯй, рӯй, ҳаракати мавзун, муоширати духтарон, намоиши ҳунари волои машотаҳо ва ба ин васила дар доираи расму оинҳои миллӣ тарғибу ташвиқи анъанаҳои миллӣ аз қабили саршӯёну мӯйбофон, зулфандозӣ, ҷамолакбандию кокулбофӣ, эҳёи анъанаҳову маросими миллӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ мебошад. баргузории ин фестивал имкон медиҳад ки паҳлӯҳои то ҳанӯз ба ҳамагон норавшани парваришу ороиши мӯй, ҳунари волои машотагии ин ё он маҳал, санъати асили шонатарошию навъҳои гуногуни мӯйбофию ҷамолакбандӣ, зулфандозӣ мавриди баҳрабардории ҳамагон қарор гиранд ва ҳунари ороишгарону машотаҳо равнақ ёбад. соли дуюм аст ки дар ноҳияи файзобод озмуни чакомаи гесо баргузор гарда истодааст. мақсади озмун дар он аст ки эҳёи анъанаҳои миллӣ нишон дода шавад. нишон додани гесӯи дароз ва ҳусну ҷамоли духтарон мебошад. боиси қайд аст ки баргузории фестивали ҷумҳуриявии чакомаи гесо ба бонувони кишвар имкон медиҳад ки паҳлӯҳои норавшани парваришу ороиш ва пардози рӯю мӯй, навъҳои гуногуни мӯйбофию ҷамолакбандиро омӯхта, онро ба насли ҷавон омӯзанд ва тибқи он амал намоянд. дар ҷанбаси озмун аз ҷониби аъзои ҳакамон ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъол сипосномаю ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. фароҳам овардани шароити беҳтари таълим яке аз масъалаҳои муҳим дар баланд бардоштани савияи дониш ва соҳибмаълумот гардондани насли наврас мебошад. бо мақсади фароҳам овардани шароити интихоби касбу ихтисосҳои гуногун ба хатмкунандагони мактабҳои миёна ва довталабони имсола дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии шаҳри Душанбе тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. гузориш дар ин хусус. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ва хусусан солҳои охир бунёду аз навсозии муассисаҳои таълимии дорои шароити муосири тадрис ва муҷаҳҳаз намудани онҳо бо таҷҳизоту лавозимоти замонавӣ аз ҷумла технологияҳои иттилоотиро вусъат бахшида истодааст. бо мақсади фароҳам овардани шароити интихоби касбу ихтисосҳои гуногун ба хатмкунандагони мактабҳои миёна ва довталабони имсола имрӯз дар коллеҷи информатика ва техникаи компютери шаҳри Душанбе рӯзи дарҳои боз ташкил карда шуд. шароити муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ як коллеҷи информатика дар муассисаи таҳсилоти касбӣ дохил мешавад. раванди таълим пурра бо низоми электронӣ ба роҳ монда шудааст. шароити имкониятҳои фароҳам гардида дар муассисаҳои таълимӣ пеш аз ҳама хонандагонро водор месозад ки ҳарчи бештар ба илмомӯзӣ машғул шуда ҷиҳати сам гузоштан дар ободиву сарсабзии диёр ноил шудан ба дастовардҳои нав ба нав талош варзанд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. тансияту хонобод бимонед.